раиси бахши ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакен Афзалшоҳ Дӯстдода аз сӯи мақомоти милисияи шаҳри Панҷакен бо ҷурми қаллобӣ боздошт шудааст. Дар ин бора як манбаъ аз мақомоти шаҳри Панҷакен хабар медиҳад. Афзалшоҳ Дӯстдода бо ҷурми гирифтани маблағ бар ивази билети ҳарбии қалбакӣ боздошт шудааст. ӯ аз як нафар бо ваъдаи омода кардани билети ҳарбӣ як миқдор маблағ мегирад, ҳолон ки ин гуна ваколатро Дӯстдода надорад, мегӯяд манбаъ. бино ба маълумоти дарёфтӣ, боздошти Афзалшоҳ Дӯстдода рӯзи 25 май бар асоси шикояти як шаҳрванд сурат гирифтааст. ба гуфтаи манбаъ, дар ҳоли ҳозир Дӯстдода дар боздошт дар шуъбаи Вазорати корҳои дохилии Панҷакен қарор дорад. маълум нест ки оё нисбат ба Афзалшоҳ Дӯстдода парвандаи боз шудааст ё не. ин ҳам маълум нест ки ӯ дар ивази билети ҳарбӣ чӣ қадар маблағ тамъ кардааст. Афзалшоҳ Дӯстдода моҳи марти соли 2022 раиси бахши ҷавонон ва варзиш дар шаҳрдории Панҷакен таъин шуда буд. аз ин пеш ӯ дар мақомҳои ёвари раиси шаҳр ва мудири шуъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен низ кор мекард.